Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Дӯстони азиз, анамин рӯза видео дар бораи анамин либосҳои дубайст ки чӣ хеле меган материалҳои дубайст ки қиматӣ ма пешниҳод мекунам. Касое ки мехоҳед ин видео чизе ки ма ози нишон метиҳам доставка дора. Ман номерои телефонам мемонам, номерои ватсапа шумо метавонед занг занед, ма ин тараф равон мекунам. Баъд канали вай амин катиҷи масилкаша мемонам, шумо аз вай гирифта метавонед. ӯ ба шумо ба Москва равон мекунад тариқи почта. ина марҳамат бинед дӯстони азиз. ана ин материалҳои якуме ки нишон додам, анамино ҳамаш 550 сомонӣ либосаш. ино дубайскиян. ана ин гилои нақшои атласдор ё 300 сомонӣ. ана ин комбахтое ки нав бромадагиян, иноям 300 сомон либосаш. ина марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. касое ки мехоҳед ана доставка дорем. чӣ хеле меган заказ кунед, хоҳиш кунед, дархост кунед. анамун номерои ватсап да шумо да скриншот када кадомеш маъқулай равон кунед, мо равон мекунем. ана дӯстони азиз, ана ин намуд ино 600 сомонаи либосаш ҳамаш ҳамаи анамин вишивка задагияю баъд нигин дора. ина касое ки мехоҳанд барои арӯсако харидорӣ кунанд, ин либосвориш 600 сомонай. ин материалҳои дубайскиян, чӣ хеле ки мо мегем. касе ки ҳамин видеои қизхарии моро дида боша, мо анамин якумша арӯсак монда 800 сомон да харида будем. ана иҷа ҳозир нархи 600 сомон. ана марҳамат тамошо кунед, баъд дархост кунед. ин либосаш як бори дигар мегум 600 сомон. ана ин намуд астай, ин намудох ваян хамилёнан. ин хамилёно 400 сми. ина касое ки мехоҳед дархост кунед. мана марҳамат хамилёно 400 сомон. либоси ҳамин як либоса 400 сомон 3 метраш. ина дӯстони азиз, хоҳишмандо шахсоне ки ҳамин либосҳои камака қиматиро пурсида будед, марҳамат. ана ин намудшам аллакай бинед ям поповзадагия. ин 450 сомонаи либосаш сафедаш. баъд ана ино 500 сомониян. либоси ҳамин як либосвораш 500 сомон. дӯстони азиз бинед чӣ хел хушруван ино. ана марҳамат. хоҳишмандо метавонед бори дигар гап мезанам. анам ватсап да шумо скриншот кунед, равон кунед суратша, баъд гап занед кадомиш маъқулай метавонед заказ кунед. ана марҳамат. ана ин намудо комбахто ҳастай, ино гили наван. ана ин намуд комбахтои гили нав, ино нархошон 400 сомон. ина марҳамат дӯстони азиз. касоне ки тӯй доред дар унҷа мехоҳед як ё ду куртаи нағз харед, марҳамат. дар оянда насиб боша ма куртаҳои арзон, материалҳои арзонам пешниҳод мекунам барои доставка. ана ира бинед. ана ин намудо сиёҳое ки анамиёра самарқандӣ мегӯянд. материалҳо бинед чӣ хел хушруванд. ира либосаш дӯстони азиз 420 сомонай. ина бинед чӣ қадр хушрувай. касое ки хоҳишмандед ин сиёҳора бинед нақша нигор кардагиян. ёра бисёртар барои келинчако, барои арӯсако харидорӣ мекунанд. ина касое ки мехоҳед, марҳамат. чанд нафар нависта буд тӯй дорем, мо боядам хеле чизора фаҳмем. на марҳамат дархост кунед 420 сомон. ина бинед чӣ қадр хушрувай. чорта нақшай ду рангай бинед, 4 нақш дора. кадомеша ки дархост мекунед, мо мебарем, мерасонем. ина бинед чӣ қадар хушрувай барои келинчакои мо. ози ма бо дига намудошам шумо да пешниҳод мекунам.
ана ин намудора бинед, ана ё вишивка задагиай, дидед чанд намудай. И вишивка задагиё дӯстони азиз нархошон инора 320 сомонай. На марҳамат. Вайш тозая, ями тагиш материалаш чиқад тозая. Баъд ана инора тамошо кунед. Ана иноям ҳаста. ана ин намуд 500 сомонай лавдоманӣ. Бинед дӯстони азиз чиқадар хушрӯан. Баъд ана ино ҳастанд. ана ино 360 сомонӣ. Бинед ино дубайскишанд. ина бинед материалои тозаянд. ана ози бо машмода дигар намудоям пешниҳод мекунам. Марҳамат, ана инора бинед чиқад хушрӯанд. ана ин намудош ҳамаш 400 сомонӣ. дӯстони азиз бинед чанд намудай. ёям беҳад хушрӯанд. як бори дига такрор мекунам. ана мин намудора дархост карда буданд духтарако ки амин киртаҳои дубайскира нишон тиед, материалҳои дубайскира бароям ман нишон додастам, пешниҳод кардастам. ана марҳамат, касе хоҳиш доред, ана вай кунед, дархост кунед, мо равон мекунем. ана бинед доставка дорем. 400 сомонӣ. либоси 400 сомонай. ана марҳамат, шахсоне ки мехоҳед, ана ин намудобо ҳаст. ози ман ина ин намудора нишон метам. ана ин намудое ки ози ман нишон додастам, ино ҳамроҳи чихолшан, аз так чихол дора. инора 600 сомонӣ либосша равон мекунем. ина марҳамат, тамошо кунед ози азизин чанд намуд астай. ман шумода пешниҳод мекунам. бинед, ана бинед чӣ хел хушрӯай. ана ин намудош астай, дидед, ҳамиёям 600 сомон. чиқадар хушрӯанд. баъд аз ана ин намуд гуло ҳастай, иям чихолаш кати, ин нархиш 620 сомон. дӯстони азиз, ина марҳамат, тамошо кунед. амин чизое ки ҳозир биромадагиай, арӯсако бисёртар истифода мебаранд ё ки дар тӯи маърако бисёриё мепӯшанд. ана мин намудояй 620 сомон либосаш. ана мин чихолош катян ино. ана бинед, ина иям дига гулшай, иям амон нархай 620 сомон ин намудош. ана марҳамат, хоҳишмандо бинед. ана ин намуд комбахтое ки нав биромадагиай, нусхаҳои нав 450 сомонӣ либосаш. ина дӯстони азиз, касоне ки хоҳишмандед, марҳамат, вай дархост кунед, заказ кунед. ана ин намудо ҳастай, дӯстони азиз. ино аллакай дубайски намудош нест. нархошон 320 сомон. ира барои абаю, барои ина мисол платьё духтан хушрӯвай. нархошон намеқаш? бинед халат абаю. ина ваё ҳастай, намудош ҳастай. ё ҳамаш 320 сомонӣ. мебинед чанд намудай. либосаш 320 сомон. ина марҳамат, агар хоҳед, шахсоне ки мехоҳанд ана занамин намудоям дархост кунанд. бо ана ин намудо ҳастай. бинед дӯстони азиз, ана ино либосаш 300 сомонияй. ана бинед чанд намуд дора. ира 300 сомонай либосаш. касое ки мехоҳед, марҳамат, дархост кунед, мо равон мекунем. ана ин намудо ҳастай. ина ин намудо чанд? 300 ана дӯстони азиз, хоҳишмандо, тамошо кунед. ана ин намудое ки ози ман нишон метиҳам, ино аллакай 450 сомониянд. ана тамошо кунед дӯстони азиз, 2 3 4 5 инам ино 450 сомониянд либосош, ҳамроҳи чихолошонанд ино. ана марҳамат, тамошо кунед, ина ино 400 сомониянд. ана бинед дӯстони азиз, ана ин ду намуде ки ҳастай, ино 320-янд.
бинед дӯстони азиз, нархи 320 сомон. баъд ана ин аста и 600 сомон нархи либосаш. инам дубайскияй. ана марҳамат, тамошо кунед. ана инам дое ки ҳозима дар мағозаи дигаре нишон додам. иам дубайскиёи 600 сомонаян, 620 сомонаян. на марҳамат, тамошо кунед ва дархост кунед дӯстони азиз. ана хоҳишмандо, ана мин намуд матоҳо ҳозир дар муд ҳаст, чӣ хеле мегӯянд. ана дӯстони азиз, ози арзонтаракош ино аллакай хитоянд. бинед ана ин намуд чихолушкати, дидед, ино 300 сомонӣ. ду ранг дора. озима дигар рангшам нишон метиҳам. меям хушрӯяи 300 сомона. либоси 300 сомон ҳамроҳи ами чихолуш. яна ози дигар рангшам нишон тиҳам. марҳамат, бинед, касое ки хоҳишмандед, касое ки ҳамин дархост кардан мехоҳед, марҳамат. анаҳа, ана ин намуд, дидед, ду ранг. ана заказ кунед, дархост кунед, мо равон мекунем ба шумо дӯстони азиз. анамон ватсапе ки ман мемонам, ҳамуда занг занед ё канали теҷеки амин кадр омада давҷа фаҳмед. ана ин намуди дигаша бинед дӯстони азиз. ана ин намуд 400 сомон либосаш ҳамроҳи амин чихолаш 400 сомон. бинед иям чӣ қадар хушрӯай. на шахсоне ки хоҳишмандед, марҳамат. ана ин намудо дӯстони азиз, аллакай 350 сомонӣ ҳамин чихолошкати. на хоҳишмандо, шахсоне мехоҳед, марҳамат, дархост кунед. ана ин комбахтои дубайски, ино 650 сомонан либосаш. ино тоза комбахтои дубайски. ана ин тараф арзонтар, ино 250 сомонӣ. ана бинед, ино дубай нестанд. ана ин паплинои дубайски пирсида будам, турецки, дубайски, ана мино ҳастанд. ана ин паплино сервара меган ира. ҳамин чанд намуде ки ҳозир ҳаст ҳаминҷада, ҳамин паплино либосаш 300 сомонай. на марҳамат, чанд гуле ки дора, ман шумо дозир пешниҳод мекунам. ино 300 сомонан. дӯстони азиз, интизор бошед, ман паплинои арзонам дар видеоҳои оянда пешниҳод мекунам. паплинои хитой. ана ино паплинои намин дубайски. диде дӯстони азиз, ино 300 сомон либосаш. ҳамаш нигина доранд ино. на марҳамат, бинед, шахсони хоҳишманд интихоб кунед. шахсоне ки анамин ҳамаи ами чизое ки ман нишон додистам, шахсоне ки дар тоҷикистонан мехоҳанд омада харид кунанд, марҳамат, биёед пеши Корвон Сити, таги нависо, якум рият. анамин намуд либосҳо ҳаминҷада фурӯхта мешавад. шахсоне ки сару по харидорӣ кардан мехоҳед, ана биёед. ана ин намудо бинед бо дӯстони азиз. ин либосаш 350 сомон. бинед чанд гул дора, чанд намуд гул дора. марҳамат, шахсоне ки хоҳишмандед, мо метонем аминора шумода равон кунем. либоси 350 сомон. аз ин озима дигар рангошам нишон метиҳам. ана бинед дӯстони азиз, анами боло нусхаҳои анами адрас 350 сомонӣ як либосаш. чӣ хеле гуфтам, касе мехоҳед омада аз Корвон харидорӣ кунед. ана ин намуд нигиндоро барои Русия равон кардан 120 сомонӣ либосаш. ино аллакай хитоянд. ана паплинан ино 120 сомонӣ то анамин Москва равон мекунем. аз онҷа баъд канали теҷеки аминка шумода тавассути почта равон мекунад. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба охир мерасад. дӯстони меҳрубон, аз пеш
мо агар доставкамона равон кунем, агар ҳамин нақс шавад, бо ма ҳар намуда чизои арзону ҳар намуде ки шумо мехоҳед ба навор гирифта пешниҳод мекунам. Сарбаланду хонаобод бошед дӯстони азиз. Хайр то влогҳои оянда.